ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. чихеле ки медонед, Туркия барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон виза ворид кард. яъне ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистоне ки ба Туркия сафар мекунад, аз иҷа пас бояд ки виза аввал дастрас карда шавад. акнун мо оиди нарху навои виза камтарак маълумот ба шумо мерасонем. нархи визаи Туркия барои тоҷикистониҳо маълум шуд. ҳангоми сафарҳои транзитӣ аз тариқи Туркия бидуни вуруд ба кишвар, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз гирифтани раводид озод боқӣ мемонанд. иттилоъ додааст сафорат. нархи раводид барои вуруд ба Туркия аз 60 то 190 доллар муқаррар шудааст. дар ин бора сафорати Туркия дар ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. яъне ки нархи гирифтани виза аз 60 доллар сар шидагӣ то 190 доллара дар бар мегирад. разницаи нархҳош ҳамин мебошад ки агар нафарҳое ки ба муддати кӯтоҳ истоданӣ бошанд дар Туркия, мисол 10 рӯза ё ки 1 моҳа истоданӣ бошанд, 60 долларда дастрас мекунанд. нафарҳое ки аз ида зиёдтар истоданӣ бошанд, агар аз ҳама қиматаш ки муқаррар шидагӣ барои нафарҳое ки дарозмуддат меистанд, 190 доллар мебошад виза. ва инчунин қайд карда мешавад ки барои онҳое ки парвози транзитӣ доранд, виза талаб карда намешавад. парвози транзитӣ гуфта ҳамура дар назар доранд ки мисол мегирем, агар шумо ба Туркия ба ягон шаҳри дигар сафар карданӣ мешед, мерен Туркияву аз таможни ногузашта боз аз ҳамун дохили аэропорт як камтар меистен, мисолу рейси дигаритон ки сар шид, баъдан ба дигар шаҳри хостатон парвоз мекунед. дар ин ҳолат барои шаҳрвандон виза дар кор намешавад. ҳар касе ки ба Туркия ворид шиданӣ мешавад, тӯли ягон муддат истоданӣ мешавад, виза барои ана ҳамун нафарҳо тааллуқ дорад. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки ин маълумотро барои шумо пешкаш кунем. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки ҳастаи ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. дар ҳамин ҷа як чиза ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам, аз фурсат истифода бубаред. агар нафарҳое ки бихоҳед фаҳмидан дар Федератсияи Русия регистратсияи шумо оригинала ё ки фалшиви, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp-да бинависонед, проверка мекунам. Муҳаммадҷон нависондай: ассалому алайкум ака, ҳамин студентский билет аниқ кор метиҳад? дар ҳолате ки шуморо официально ба қайд бигиранд ва официально донишҷӯ бигзарен, бале и ба кор меояд. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман 1 сол патент доштам, дар моҳи январ тамом шид ва ҳоло 3 моҳ бедокумент мебошам. метавонем граница гузарам ака, илтимос ҷавоб диҳед. дар ҳолате ки шумо ба граница мерем барои перескат кардан, баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки дар таможни контрол аз шумо ҳуҷҷатҳое ки барои муҳоҷиро зарур мебошад, ба монанди иммигратсиони карта, регистратсия ва патент, ҳамин чизҳоро талаб мекунанд. дар ҳолати пешниҳод накардан шуморо метавонанд запрет кунанд. баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки мисол ҳамин печат мезананд, мегзаред, мерен, ягон ҳуҷҷат талаб намекунанд. ин чиза аниқша гуфта намешавад ки бедокумент бошид тра запрет мекунанд ё ки намекунанд. ҳамин қадар гуфта мешавад ки вероятност бисёртар барои бедокументҳоро запрет кардан. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум ака, бозии навтон чандта приз дорад? бозии наве ки дар канали мо Дина сар шид, 31 дона приз дорад, 999 дона билет дорад. ҳамин нафарое ки тамошо кардесен, я ҳаракат кунен, ай ин ҳамин видео ядонаи билет бихарен. ма боварӣ дорам ки шумо сухани моро дар замин намемонен ва мо тез билета тамом мекунему, як рӯз ё 2 рӯза финала мегзаронем, чунки билеташ камае. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум ака, запрет дорад, декабрда кушода мешавад, метавона омада? дар ҳолате ки шуморо запрет кардагиянд ва муҳлати запрет вақте ки ба охир мерасад, ҳамун рӯзу соате ки муқаррар кардагиянд, ҳамун рӯзу соат аз ба задани номи шумо тоза намешавад. дар ҳолати запрет кардан ва ба охир расидани запрета муҳлаташ ҳардаш як хел мебошад, 40 рӯз пас дар ба задани мебурояд. як кас навишонда: ассалому алайкум ака, син сол фарқ надорад барои студентский билет гирифтан?
мо як нафар реклама кардем ки студентский билет мекуна, шумо метонед дар ҳаму одам худаш муроҷиат кунед ва информатсияи пуррара ай ҳаму бигиред. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум макард. Дар ҳолате ки аз банк қарздори бисёр бошӣ, ҳамин сабаб шида метавонад ки тра аз рейс бигардонад. бале сабаб шида метавонад. Яке аз минусҳое ки аз заватаи корона бисёри нафарҳо қарз мегиранд, мисол тӯли чандин моҳҳое мешавад ки пардохт намекунанд ё сол мешавад ки пардохт намекунанд ҳамун қарзи гирифтагишона зиёдтар бигем аз 100,000 ё 150,000 рубл мешавад. ана ҳамин қарз метавонад шуморо аз рейси ҳамрӯзаи худтон бигардонад. ба ҳамин хотир нафарҳое ки қарзи калон гирифтагиен, шумо пеш аз рейсон метавонед ки ақаллан як қисми онро пардохт кунед. ана нафарҳое ки 10,000 20,000 рубл аз заватаи корона қарз дорад, ӯ метавонад ки бе ягон мушкилӣ сафар кардан гирад. як каси дигар нависонда якаи сорбон, агар патента ба қайд нагирем дар МВД чӣ мешавад? Бад мутобиқи тағйиротҳои нав дар Федератсияи Русия, яъне ки аз 7 январи соли 2024 гуфтанд ки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ бояд ки патенти худша дар МВД бо трудовой договор уведомление роӣ кунад. ин чиз қонун аст, яъне ки қонуна бояд шумо риоя кунед. дар ҳолати риоя накардани қонун ами чӣ мешавад? Патент аннулирован мешавад, агар ки уведомлит накунед. خب تماشابینان عزیز و گرامی قدر، تا نوارهای دیگر خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.